Ассалому алейкум тамошобинони азиз, созаи нағзаин саломатиё хубай пеши Зара омадаем духтаро ҳамқа новинка овардай новинкаи фасони хушрӯ марамат ҳози бо пӯшида нишонтон метия каседа дар корай дархост кунен дар равакак доставкатон мекунанд ё ки биёен бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза ряди магазинҳои шишагии Зара магазини Зара фешн марамат ассалом ира бинен хушрӯ гиша чанд сумай новинкаи хушрӯ 1500 сомонай духтаро даётон боша ҳами аспаковаиш будак шолкаш буд ина ҳози сезонниш бархтш омадай аҷоиб хушрӯ ишаишта фасон нархаш 1500 сомона то 100 чанд килогара то 130 килога одама мешава тақрибан то размери 70 мешава духтаро марҳамат ина каседа дар корай метавонен дархост кунен ё ки биён ай пеш бинен духтаро маъқултон меша тройка шарф дора болопӯш дора баъд кирта дора мана ана духтаро бренди Зара омадай нигоҳ кунен ҳамин магазин кати худаш брендш омад ина болопӯшуш ин мешава болопӯш бар ин пӯшен мешава шаки ҳамин хе кирта бар ин хича тоқа пӯшен аҷоиб хушрӯчай бархти тоза Дубай нархаш 1300 сомонай двойкай духтаро шарф дораду баъдан ҳамин хел болопӯш дора беҳтарин вариант каседа дар корай даравакак доставкатон мекунанд ё ки биён ай пеш хитон бинен духтаро ҳамқа хушрӯчай ки ира бинен охи шаишта фасон ҳами борои овардагии дафъаи Зара мана марамат хоҳишмандо биёен чӣ хеле гуфтум то 130 килога одама размер мешава баъд ҳози болопӯшоинам хеле пар доранд ко истиношон аз ҳамиам омадагиай Зараям оварда нигоҳ кунед новинка ина чандта цвет дора метавонед аз инам дархост кунед нигоҳ кунед инҷада бо расветкашам ҳастая фасонча марамат бинависен бо шумода мефаҳмона суратошам мепартоя нархаш чанд сумай 1200 сомонай то размери 60 ҳастай баъд двойкаяй кирта эваяй ҳам хели болопӯшаю шарфай ира мешава кирта бар ин пӯшоен мешава ки болопӯш бар ин пӯшен беҳад варианти хушрӯча балхаш тоза Дубай ишам фасончай духтарако нигоҳ кунен тройкаяй ваяй болопӯш дора кирта дора баъд шарф дора аҷоибот фасонак марҳамат метавонен дархост кунен дар равакак доставкатон кунанд ё ки нависен ай пеш биёен бинен ина нигоҳ кунен охи вай дора на духтаро кори дастӣ рафтагай аз ду тараф сангчои оригинал кати материалаш балхи Дубай тоза якм сорт размеро ҳастай дига цветошам ҳаст ҳозир нишон метия дига цветошам бинен духтаро маъқултон мешава ина барои туй рафтан барои ягон ҷо рафтан варианти беҳад хушрӯ фасон боӣ гуфти гапо ина цветоша диден чӣ хел цветои хушрӯ дора танада бо фасони бад меиста манаи цветшам ҳастай ана баъд бо аз ин вай аста электро ҳастай манаи цветшам аҷоибая духтарако марамат кадомиш дар корай скриншот карда партоен ана духтарако и цветшам биден чӣ хел танада хушрӯ меиста ҳози дигарошам мепӯша ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен духтаро маъқултон мешава дизайни аҷоибот новинкаи фасонай ира бинен ягон ҷо рафтанда чӣ хеле гуфтум беҳтарин вариантай материалаш бархти тоза ва ёш хушрӯ ина фасонаш хушрӯ шарф чӣ цветайра сиёҳаю арганза дора лавош нами кабуд нигоҳ кунен беҳад хушрӯча марамат бинависен бо кати худаш ҳам суҳбат шавен 1300 сомон як борак хушрӯгӣ ира бинен духтарако охи и цветшам чӣ хел танада фасон будая ина марамат каседа дар корай аи рангшам метонен ки дархост кунен дарав доставкатон кунанд иёшам ҳами то 60 размер ҳастай духтаро мана бинен фасониша бинен охи аҷоибот тройка 1300 сомон кори дастӣ рафтагӣ дӯстони азиз нигоҳ кунен и цветшам аҷоиб хушрӯа 1300 сомон ина тройкаи фасон то 60 размер мешава аз инам баъд ваяй чӣ меган шарфам дора хулас беҳтарин вариант балхи тозаяй бинависен шуна бош модам мефаҳмонанд дӯстони азиз нигоҳ кунед ана боз бори новинка беҳад хушрӯчаяй 1400 сомоная ҳамаш кори дасти сангчои фасон ира мешава ки ременша сниматики мешава ремешок кати пӯшен беҳад хушрӯ аз ин чандта расветка омадагиай кадомша мегирен шарфш катиай 1400 сомон марҳамат
духтарако нигоҳ кунед. Инаи цветам хушрува беҳад фасончаи цветам марҳамат 1400 сомонан. Материалошта гап нест. Бори Дубай. Ина беҳад фасонак. Шарфушкатияй диден? ҳам шарф дора, ҳам курта. 1400 сомон. Дигар цветошам ҳаст. 1400 сомон. Ина и цвети дигариш духтаро. Бинен чихе хушру. Иам шарф дора. Иам ҳамучияй фақат ки дигар цветиш духтаро. Марҳамат. Сиёҳуш. Медонам ки бисёри ози сиёҳ мепурсан. Марҳамат. Ина сиёҳшам ҳастай. Римишоки ишам ҷудо мешава. Бе римишок мешава ки пушен духтаро. То 60 размер мешава. Бархитои Дубай. Тамошобинани азиз нигоҳ кунед. Инаи цветам фасона. Вая фиолетовый цвета. Ишам хушру. Ишам ҳам хе материалаш балхои алманал беҳад фасон. Ина марҳамат дар кор боша. Омада ай пеш бинен. Ана модели мана модели духтарако. Инаи модела бисёриё интизор будан. Марҳамат зараш мода овардагия дигар цветошам ҳастай. Ази санги сафедиш буду. Ози санги зарчам омадай. Нигоҳ кунед чихе хушру. Дигар цветкошам ҳастай. 800 сомону. 800 сомон кардагиан. Нигоҳ кунед чихе фасон. То чандай размераш? То 3XL тақрибан 54 меша. То 54 размер ҳаст. Ина кассе гирифтанияй, кассе хариданияй ҳатман биёен магазини Zara. Мана ишаишта хушру, ишаишта хушру. Як бор дигар такрор мекунем. Бозори Корвон, тарафи Тилобоз, тарафи Пажарка, байни якому дуюм дарвоза. Яҷи магазинои шишагӣ, магазини Zara Fashion. Мана марҳамат.